Салом алейкум бародаро, хушомадед ба канали мо, канали Абдурахмон. Имрӯз мо гап мезанем дар бораи фоида ва зарари чорво, яъне гов. Дар наворе ки шумо чӣ хеле дидесен, як сармола мо хонаи қасоб роӣ мекунем, маслиҳат шудагиаш бо нархи 93 сомон сари килои гӯшт. Ин мола мо харида будем 13500 моҳи сентябр, 25 сентябр ва фурӯхта истем 27 декабри соли 2025. Тақрибан 3 моҳ мол хӯрдагиай. 172 килограмм гӯшт кардагиай 16994 сум шудагиай. Ҳамин як моле ки дӯстон шумо дидесен дар навор, ин тақрибан ба мо 500 сомон дар муддати 3 моҳ мондагиай. Ана бои хеле мол 7-8 та роӣ кардагием хонаи қасоб. Оле бо гап мезанем дар